дар бозорҳои ҷаҳонӣ бештар ба маҳсулоте афзалият дода мешавад ки он бо истифода аз технологияи муосир истеҳсол гардида бошад. дар ин замина корхонаҳои зертобаи ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик марҳила ба марҳила бо навтарин дастгоҳу технология муҷаҳҳаз гардонида мешавад. шурӯъ аз имрӯз корхонаи бойгардонии Такоб фаъолиятро бо муосиртарин технология оғоз намуд. дар корхонаи мазкур ду намуди маҳсулот аз ҷумла консентранти флюорид бо иқтидори 1250 тонна ва консентранти омехтаи рӯҳ ва сурб бо иқтидори 250 тонна дар як моҳ истеҳсол мегардад. намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нав зимни ифтитоҳи хатҳои нави истеҳсолӣ таъкид намуданд ки чунин иқдомҳо минбаъд низ бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва ҷалби сармояи хориҷӣ дар баъзе аз корхонаҳои саноатӣ ки бо технологияи кӯҳна фаъолият менамоянд амалӣ карда мешавад. технологияи нав якумаш ин ки ҳамун сифати лозимиро 95-98% флюоридро мегирем. дуюмаш ин ки дар таркиби ин кони мо қурғошиму цинк аст, ҳамонро хушбӯ ҷудо карда мегиранд ки инҳо бисёр ашёҳои қимати ҳаётӣ ҳисоб мешаванд. молу маҳсулоте ки аз ин ҷа мебарояд асосан флюорид барои таъмин кардани корхонаи химиявии chemical ёвон аст ки дар он ҷо маҳсулотҳои фтариди алюминию, криолиту бо якчанд маҳсулотҳои зарурии барои Тоҷикистон, барои заводи алюминии тоҷик амал мекунад, барое ки қариб 700-800 ҳазор тонн ҳамин флюоридҳо, ҳамин ашёи хом вуҷуд дорад. қаблан дар корхонаи мазкур бо назардошти кӯҳна будани хатҳои технологӣ 1000 тонна консентранти флюорид истеҳсол мегардид. бо ворид ва насби технологияи муосир сифати маҳсулот аз 90 ба 100% ва иқтидори истеҳсоли он ба 1250 тонна баробар гардид. дар маҷмӯъ барои таҷдиди хатҳои технологӣ $5 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка сармоягузорӣ гардидааст ва ҳоло дар доираи лоиҳаи тарҳрезӣ гардида насби технологияи муосир дар дигар қисматҳо идома дорад. мо тасмим гирифтем ки ҳамин лоиҳаро бо шарикии ширкати алюминии тоҷик ва ширкати зертобаи он корхонаи бойгардонии Такоб амалӣ кунем. аз ҳамин лиҳоз ба ин лоиҳа то $5 миллион амрикоӣ сармоягузорӣ кардем. ин ширкат пурра ба давлат тааллуқ дорад ва мо ҳамчун сармоягузор баромад мекунем. дар оянда мо нақша дорем дар лоиҳаҳои дигар низ сармоягузорӣ ва пешбарӣ намоем. аз он ҷумла лоиҳаи коркарди партовгоҳи корхонаи бойгардонии Такоб ки $20 миллион сармоя талаб мекунад. бисёр шод ҳастем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати саноат ва технологияҳои нав ба мо кӯмаки зиёд мерасонанд. 7000 ҳам ҳаст, 3500 ҳам ҳаст, 2500. ба қуллияти кори одамо ҷудо шудааст. бо ин масъала дар назар роҳбарият гузошта шудае ки чораҳои зарура барои одамое ки қобилияти бештар доранд бардоштани маош дар назар аст. корхона бо иқтидори мавҷудаш имкон дорад ки дар як моҳ 7000 тонна маъданро коркар намояд. ашёи хом ба корхона тариқи нақб ки масофаи беш аз 2 километрро ташкил медиҳад сари вақт дастрас карда мешавад. то имрӯз дар нуқтаи асосӣ ашёи хом ба таври зарурӣ захира карда шуда ҳамарӯза то 250 тонна маҳсулоти истихроҷшуда тавассути мошинҳои махсус ба берун бароварда мешавад. омода намудани мутахассисони кордону бо таҷриба навсозии хатҳои технологӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот яке аз талаботи асосӣ дар бозори ҷаҳонӣ маҳсуб меёбад ва дар ин самт ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ саноатикунонии босуръати мамлакат тадбирҳои саривақтиро марҳила ба марҳила амалӣ менамояд. зоҳиршоҳи Тағоимрод, Умед Ёров, Нуҳияи Варзоб, Ахбор.